ин оиди шаҳри Москва буд. Дар тамоми шаҳрҳои Русия ҳамин хел мебошад. То 1 сол хизмат накунӣ, рутба дода намешавад. 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мегиранд, моро хат ба Дубай гирифтагием. Як платформаи нав барои хизматрасонӣ дар соҳаи тиб барои мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия. Онлайн консултатсия. Бе навбат истодан шумо метавонед аз дохили хонаи худ табобати хуб гиред. Тамоми намуди бемориҳоро табобат мекунанд. Ин духтурҳо 24 соат бо шумо дар тамосанд. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай медонен ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. Бисёри нафарҳо саволҳо пешниҳод мекунанд ки оё агар шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия кору фаъолият мекунанд, пулои патентшона пеш аз соли нав предоплата супоридагӣ бошанд, аннулировать мешава ё ин ки не? Ба чӣ хотир? Ба хотире ки пеш аз соли нав дар Федератсияи Русия, махсус шаҳри Москва, патент баробар ба 5941 рубл буд ва айни ҳол патент дар шаҳри Москва баробар ба 6600 рубл шидагиай. Ба ҳамин хотир савол пешниҳод мекунанд ки мо ба пули 5941 рубли пардохт кардагием, ҳичи гап надора. Ма ба ҳамаи шумо як бори дигар хотиррасон мекунам ки як моҳа ё ки ду моҳа ё ки се моҳа ба нархи пештара агар шумо предоплата супоридагӣ бошен, ягон мушкилӣ намешавад. Дар ҳолате ки муҳлати ҳамун предоплатаи супоридагитон ба охир мераса, баъди ба охир расидани муҳлаташ ба пули нав пардохт кунед пулои патентотон. Яъне ки аз иҷа пасе ки пардохт мекунед 6600 рубли пардохт кунед. ин оиди шаҳри Москва буд ва ман гуфтаниям ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия нархи патент қимат шидагиай. Хитон медонен дар тамоми шаҳрҳои Русия ҳамин хел мебошад. Ба пули пештара пардохт кардагӣ бошен предоплата, ҳичи гап надора, патенти шумо аннулировать намешавад. Дар ҳар шаҳре ки шумо қарор доред, нархи патентон чӣ қадаре ки мебошад дар соли 2023, баъдан ҳамун қадари пардохт кардан бигиред. Тамошобинони азиз, ин буд як ахбороти муҳиме ки бисёре аз шумо савол пешниҳод мекарден дар ҳамин мавзӯъ ва ман хостам ки видеои алоҳида кунаму ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтеса, ҳамагӣ 66 дона приз дора конкурси ма, 3 шоҳҷоизаш мошин мебошад. Нафароне ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, нархи як дона билет 250 рубла дар бар мегирад. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанкам свизат кардагием. Картаи Сбербанк ба номи Мунис меброяд. Сумтона дар карта мепартоен ва чектона равон мекунен. Билетҳои шуморо мо ҷошда роӣ мекунем. WhatsApp мо 24 соат кор мекунад. Агар ба аксия билет бихарен, ба 1500 рубл 10 дона билетон метиҳем. Шумо чӣ қадаре ки бисёр билет хариден, шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад. Ногуфта намона, 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара, роҳхат ба Дубай ё ки агар Дубай наравад, суми нақда дастиш метиҳем. Кадом нафарое ки ба ҷои приз пул гирифтан мехоҳанд, мо пулшон метиҳем. Беташвиш бошед. Ҳаматонда муваффақият. Наимҷон Олимов нависонда. Ассалому алайкум. Худованд нигаҳбонатон бошад. Худо хоҳад иншоаллоҳ Тоҷикистону Қирғизистон ҳамаш нағз мешавад. Худованд кунад ки дар ватани азизи мо ҳамеша тинҷиву оромӣ бошад ба мисли ҳозира. Қурбонов нависонда. Ассалому алайкум ака, ман ҳар рӯз видеоҳои шуморо гӯш мекунам. Акаҷон, як савол дорам. Ман официально кор мекунам. Мора 3 моҳ мешавад суми коркунимона надодестиям. Мо метавонем ба ягон ҷо муроҷиат кунем. Ҳамаи документ дорам, даже трудовой книжка дорам. Ака, илтимос ба саволи мо ҷавоб диҳед. Бисёр муҳим аст. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки шумо кору фаъолият мекунед, патент регистратсия дорен ва книжкаи трудовой дорен ва бо ширкат шартнома дорен, дар ин ҳолат шумо метавонед ки ба мақомотҳои болоии Федератсияи Русия муроҷиат кунед барои надодани музди маоши хитон. Дар ҳолате ки шумо документ надорен ва мерем ба мақомотҳои болоӣ муроҷиат мекунед, аввалан аз шумо камбудии ҳуҷҷатҳои хитона мепарсанд. Крипто Таҷик нависонда. Ассалому алайкум ака, ман муҳоҷир ҳастам, дар айни ҳолат дар РФ студентам. Саволам ҳамин ки ҳуқуқҳои худро чӣ хел донем мешавад ака. фикр мекунам ки дар канали ман касе ки обуна шидагия 20% ё 30% аз ҳуқуқ ва уҳдадориҳои худшон аллакай огоҳ ҳастанд. Ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо кунед, аз ҳуқуқҳои худтон, аз уҳдадориҳои худтон огоҳ мешавед. Ва боз барои информатсияи зиёд ҷамъоварӣ кардан, кодексҳои Россияро бихонед, информатсияҳои Россияро ҷамъоварӣ кун.
бо назар нависонда салом акаҷон созен хубен ака патенти ма 16 феврал буд мешавад ма граница набромада боз патенти нав карда метонам ё ин ки не ма официально кор мекунам ай тарафи корхона мада трудовой договор додагианд дар ҳолате ки трудовой договор додагӣ бошанд 16 феврал ки буд шава патенти т метавонӣ ки аз ҳози муроҷиат кунӣ барои проделит кардани патенти худат қонунгузории федератсияи русия барои нафароне ки трудовой договор доранд иҷоза додагӣ ҳаст бе граница гузаштан проделит кардан ҳатман бояд як моҳ пешакӣ муроҷиат кунӣ бобоев нависонда ассалому алайкум акаи сорбон як савол доштам илтимос ҷавоб медодем чанд бор навиштам ҷавобшан нагирифтам ман аз ҷои корум аз тоҷикистон без задержани отпуск гирифтам барои табобат ба шаҳри россия омадам 6 моҳ мешавад табобат гирифтам оли ҷавоб надоданд равам тоҷикистон боз кор карда метавонам дар ҳамон корхонамон ҳазор раҳмат барори кор ака дар ҳолате ки агар т айни ҳол беморид идома додеста боша табобат кунӣ бале вақте ки ҷумҳурии тоҷикистон миёй бо тариқи ҳамун ҳуҷҷатҳое ки аз духтур ба ту метиҳанд пешниҳод карданаш боз кору фаъолияти худа идома метиҳӣ абдуллоев нависонда ассалому алайкум акаи сорбон ака ҳамин рутбаи ҳарбира чӣ хел гирем кафедраи ҳарбӣ хондагием ҳамун призов хизмата буд кардам пешакӣ ҳазор раҳмат агар ки хизмат кардагӣ бошӣ бар ҳамун военкомати ноҳияи хитон муроҷиат мекунӣ вале агар хизмат кардагӣ набошӣ воени кафедра хондагӣ бошӣ тоқа айни ҳол звания додана аз байн бурдагианд то 1 сол хизмат накунӣ рутба дода намешавад бобохон нависонда салом ака мобилизатсия ин дафъа чӣ хел мешавад ман 3 фарзанд дорам не ки хизмат накардагӣ мебаранд ё ин ки не оиди мобилизатсия дар федератсияи русия ягон тағйиротҳо ва иловаҳои нав шидагӣ нест ягон эълонам кардагӣ нестанд оле ки мобилизатсия мешавад ё ин ки не лоиқов нависонда салом ака аз авватая корона қарздор бошӣ патента алиш карданда ягон проблема мешавад илтимос ҷавоб диҳем пешакӣ раҳмат дар ҳолате ки кредита споридеста бошӣ кам мисол нагрехтеста бошӣ аз пардохт кардани ҳамун қарзи худат ягон проблема намешавад шамсов нависонда салом алайкум ака ба ҳамин савол илтимос ҷавоб диҳем граница чанд бор рафта омада метонем дар ҳолате ки шумо дар федератсияи русия қарор дорен ҳар сол бояд граница бигзарен вале агар бо ширкатҳои коритон официально шартнома кардагӣ бошем бе гузаштани граница ҳуҷҷатҳои худтона аз нав карда метонем кругли мир нависонда ассалому алайкум ака нашод билети дубай чанд бора менависам ҷавоб наметӣ ҳозир одамо чандонагӣ билет аз 3 нафари зиёддоштагӣ илтимос ҷавоб диҳ 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мегиранд моро хат ба дубай гирифтагием ҷои якумаш 800 дона билет гирифтагия як модари тоҷикай ҷои дуюмаш 260 дона гирифтагия ва ҷои сеюмаш 200 дона гирифтагия тақрибан аз ҳама камаш 200 та гирифтагиянд бобоев нависонда агар залатая корона дар суд тияд чӣ хел фаҳмидан мумкин ному насаб дар суд ҳаст ё ин ки не агар ки шуморо ба суд пешниҳод кунанд барои пардохт накардани қарз суд ба шумо худаш муроҷиат мекунад шуморо просто так намемонад а дар ҳолате ки муроҷиат накард значит рад аз суд додагӣ нестанд ҳасанов нависонда ассалому алайкум бародар 5 бор шид менависам ҷавоб наметӣ 10 рӯз регистратсия буд шидай хона биём вез махкам мешава ма интизорам раҳмат бародарони азиз ма дар ҳамин мавзӯъ 10 бораҳо ву 20 бораҳо фаҳмондагӣ ҳастам як рӯз бе регистратсия ҳаққи гаштугузор кардан надорем шумо дар федератсияи русия чунки шаҳрванди хориҷӣ вақти вориди россия мешавад дар муддати 15 шабона рӯз бояд регистратсияша бигирад ва дар муддати 1 моҳ бояд патентша бигирад агар ки ба нияти коркунӣ рафтагӣ бошад а дар ҳоле ки 1 моҳу 2 моҳ бе регистратсия мегардӣ то дар ягон ҷо дастгирет накунанд то аз ту регистратсия талаб накунанд запрет на въезд кардан намешавад тамошобинони азиз ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад.